Biraz Mustafa'ya nasip nasip است. این هم چی هست؟ تو بگو من گزارش عمده میکنم یک تا برای شما تبدیل برای میخوادیش شما اصلا که کردی در برای چیزی میشود من در همینجور تمام جزئیات رو قید کرده شدم تا برای اشکار نمودن جنایت سبکی او را ببینیم. حتما ما اون چیز داریم. بله روبر خودکشی هم از تحت نظرات است. چیزی میشود به شما خبر میدیم. خب روبر خب. апа медонам вақти муносиб нестай не ки моро вазифамон ҳаминае бояд якди чизае шумо пурсем марҳум шавҳартон кай охирон бор қати шумо гап задагӣ буд дирӯз шом ӯ дертар аз кор омад каме асабонӣ буд вале чизе нагуфт хӯрокашроам нахӯрд мо хоб кардем вале нисфи шаб садои тирро шунидаму ба полис хабар додам шавҳартон айгиҷо силоҳ оварда бошад ё қатиш силоҳ мегардон худамам ҳайронам ман чизеро намедонам аз ягон чиз хабар надорам ягон масъалаи ташвишӣ дошт мисол қарз душман муносибати оилавӣ не ӯ марди ором буд баъзан фикр мекард хомӯш мешуд вале вақтҳои охир каме дар изтироб буд ман намедонам чӣ шуд духтартон дар куҷоае дар сурат дидум шавад дар хонаи модарам фаҳмом апа бо иҷозати шумо бояд мо баъзе маълумотро дар шӯъба сабт кунем албатта чӣ лозим аксҳои шавҳаратон дар хона ҳаст бале дар утоқи хобам дар ҷевон бо иҷозати шумо дар ин суратҳо шумову шавҳару духтартонем ягон сурати дигар нест хеш табор падару модараш ӯ дар хонаи кӯдакон бузург шудааст ғайри ману духтарам касе надошт фаҳмом ба шумо сабр хоҳонем вазъияттон ки хуб шид шуморо қатъи духтарчатон ба шӯъба даъват мекунем то баёноти шуморо бигирем саломат бошед صبح تمام نتیجه تشخیص حتما انتظار میشه. байоноти ҳамаи ҳамсояро гирифтан дар кӯрая ما واقعا گرفتیم. бизанакам таҳти назората бигирем ки меояд ки меравад ҳамаша дар ма гузориш бидем
вақти охир хан тарак асаби буд намедонам. қабулай Робар, ҳамаш таҳти назорат аст. Марҳамат Робар. хуб, хонум Султонзода тоқа омадем? ҳа, духтарчаам беморай. Дар назди модарам буд. Оварда натавонистам. ин мард кияе? қатъи чӣ алоқа дорӣ? Инҳо аз куҷо? Ин чӣ аст? Шумо ба ҳаёти шахси ман чӣ кор доред? Шумо маро таъқиб мекунед? хонум, мо дар зиндагии шахсии шумо кор надорем. мо фақат ҳақиқата мекувем. ҳақиқати асосии марги шавҳартон. сабаби марги шавҳарам ҳамаша ба чашмото дидем ки худкушӣ кардагӣ буд ё ки маро дар марги шавҳарам гунаҳкор карданиен. ман шавҳарам дӯст медоштум. ман медонам ки расонидан ба худкушӣ ихтишӣ як ҷиноят ай. не ки байни мо ягон нофаҳмӣ набуд охӣ. ман болои шумо дар прокуратура шикоят мекунам. дурӯғ нагӯ. шавҳари шумо хича киштагӣ нест. ура киштагиам. ё аниқтараш киштагин. марҳамат, суратҳои албоми хонатон. шавҳари шумо чапдаст буд. ба дасти чапш менавист. ба дасти чапаш телефона истифода мебурд. ҳатто ба дасти чапаш мехӯрд. не ки силоҳа дар дасти росташ ёфтам. ё ки хонум Султонзода шумо ҳама қадар пирхирен ки шавҳартон айудаи шиками шумо набуромаду хидча киш? шумо гуфтен ки шавҳартон айкор омаду ҳичи нахӯрда хоб кард. не ки дар ошхонаи шумо 2 косаи ношуштаи хӯрок буд. ё ки ҳайф нашава гуфта ҳардуша худат хӯрдӣ. агар бигӣ ки як косаша дар нисфирӯзӣ хӯрдагӣ будам, бо гуфтӣ ки шавҳарам аз кор омаду асабӣ буда дастрес буд. одаме ки дастрес бошад дар ҷога будура хош мебара. ту нимишав овози тира фаҳмидӣ? тарсидӣ ай ход хестӣ? ба чӣ ба қариби саҳрӣ ба милитсия занг задӣ? вақте мо омадем хуни шавҳари ту ях хадагӣ буд. вақте шавҳари шумо худкушӣ кард, ҳардуи шумо дар як ҷога будем. мо хонара ай назар гузарондем, ҳамаи ҷо пири хун буд. не ки дар бадани шумо як қатра хуна надидем. хонум Султонзода, ай қонун гирехта намешавад. хубтараш ҳақиқатша бигем. шояд ҷазои шумо сабуктар шавад. илтимос аввал ваъда будем ки ба духтарчаам чизе намешавад. чиба ба духтартон бояд чизе шавад? ваъда метим гап занем. Искандар. телефони ман. Искандар? Искандараш кие? ҳамон марде ки бо ӯ дар боғ ҷанҷол доштам. ошиқи пешинаи ман. пеш аз он ки бо Парвиз издивоҷ кунам, бо он алоқа доштам. ӯ як девонаи тайёр аст. борҳо барои дуздии роҳзанӣ зиндон шудагӣ буд. ман тоқат накардаму аз он ҷудо шудам. чанд сол набуд ман фаҳмидам ки ӯ дар хориҷа будааст.
вақте ки баргашт маро пайдо кард, гуфт роҳи халосӣ аз ман фақат марг аст. ӯ фаҳмид ки Парвиз сарватманд аст, хост ки ба воситаи ман ӯро ғорат кунад, вале ман рад кардам. Он гоҳ духтарчаамро дуздид. Марги Парвиз кори дасти ӯст, нақшаи ӯст. Искандар медонист ки Парвиз ғайри ману духтарчаам каси дигар надорад ва меросаш ҳам ба ману духтарам мемонад. қасдан маро ба ин кор ҳамроҳ кард, то барои ҳамеша хомӯш монаму моли Парвизро ба ӯ бахшаму бо ӯ зиндагӣ кунам. Он шаб ман фақат дарро кушодам. ва онҳо даромаданду Парвизро куштанд. бале. ба чӣ вақт мешаки ба милитсия хабар надодӣ? ӯ як девонаи тайёр аст. Тарсидам ки духтарамро мекушад. ман ҳамашро ба хотири духтарам кардам. суроғаша медонӣ? танҳо бо телефон суҳбат мекунем. хоб. апа ором бошед. агар хоҳем ки ба духтартон ягон зарар нараста, илтимос ором бошед. ором. яке онҳо духтарамро бикушад чӣ? ҳеҷ чӣ намешавад. мо дар ҳамин наздикитонем. ваъда метиҳем. ором бошед. бачаҳо омода бошед, медроем. омода бошед. Barın. سربازی دلاوری وطن باش، فرمانبری مادری وطن باش. اندر راه حفظ مرز کشور مانند به سروری وطن باش. اندر راه حفظ مرز کشور مانند به سروری وطن باش. سرباز شجاعی ای برادر، در حفظ وطن بسه دلاور. هر ذره خاکین وطن را با جان و تنت بدان برابر. هر ذره خاکین وطن را با جان و تنت بدان برابر.
Pardon, girene kır. Muhalım peşte olmadı gel. Mama kişmiş ama milik sayın. Peş otur kadar otur. Ey kıyma. мо хушбахтона кӯдак шуморо соғу саломат наҷот додем. ҳозир дар хонаи бибишам. не ки қонун ба оби чашм нарм намешавад. шумо барои шарик будан дар ҷиноят бояд ҷазо бинед. мо ҷиноятро аз бехаш решакан мекунем. хизмати милитсия на танҳо кор, балки масъулияти муқаддас аст. онҳое ки оромии мардумро ҳифз мекунанд қаҳрамонони ношиноси ҳаррӯзанд. бахшида ба рӯзи милитсияи ҷумҳурии тоҷикистон бо эҳтиром ба қаҳрамонони оромӣ идатон муборак, ҳомиёни ватан.